пардохтои онлайнӣ ба ҳама қишри ҷомеа хуб аст, муфид аст. Яъне ки ба пиронсолон, ҷавонон ҳамаи пардохтои онлайн хати. масалан чиро пардохт мекунед онлайне? Пули свет, мисол пули об ҳама чия. Пардохт онлайн хати. Мушкилӣ нест. Мушкилӣ нест. Система хуб кор мекунад. 100%. нағзай тестар айхона корот буд мешавад, мисол ягон кас аз сум равон кунем. нағзай ба фикри ман. албатта муфид аст. Чӣ бартариё дорад? бартари он аст ки мақсад амалҳои коррупсионӣ аз байн меравад, доду гирифт. ғайри нақдӣ ба таври зарурӣ пардохт мешавад тамоми вай маблағҳои давлатӣ, буҷети. яъне аз оне ки даст ба даст вай аст, ҳамон фикр мекунам электрони расидо хубтар аст. факт далел шуда метавонад барои аз байн бурдани амалҳои коррупсионӣ. Не, барои мо чӣ мушкилист? ҳам телефону чизе дар корта буд мекин рафтан мегири, дига на банк мерай, на коғаз пур мекин, на ҳичи. ҳамин хуб аст барои хубай хӯ. ҳам ҳукумата хубай, ҳам мисол исроф намешава, ҳамон ҷои дар кориш ҳам пул мерава. пеш коғазак да менавиштанаш мушаххак. пардохтан налог андози хонаро пардохтан мешавад дар тамоми мағозаҳо, марказҳои мисол дилхоҳ баленсо мисол мерем, баленсо дам пардохт мекунем. онлайн пардохт шуда, смарт пей қатӣ. дар ҳама ҷози онлайн пардохт зиёд шуда. пардохт электронӣ мушкилиян ки скорост интернет систем. Кама как мечаспанд барои ҳамун як хел вақт душанбисти кор намекунанд, бо интернет ҳам қичонам заикатса мекунанд, сис кор мекунанд. ҳолатҳо мешавад, баъзе ҳолатҳо мешавад ки мисол пардохтон намегзара, камтар вақт мешавад. мисол ягон ҳамун ҳамлаи электроникие ки корҳои техникӣ мегзаронанд, ин ҳолатҳо пауза мешавад, мисол намегзара. баъди муҳлате бо пардохт мешавад. Не, ай сабаб аки корҳои техникӣ мегзаронанд, не ки все равно 150-200 сума ҳамаш я скорост қати мегзаранда. Бас 150 сума доштам, 200 сума кардам, баъди 200 сума мегафони 300 сума дам гузаштам, скорост як хелам. хай вақте ки света мекушам, проблема мешад. бо одам бояд хай барои страховкаи худаш як ҷо запас дошта бошад. Пиронсоло нағз нафаҳманд интернета онлайна. баъзе ҳамин маладиёшам нағз нафаҳманд. акум пиронсолое ки сарфар мераванд худ шарт неста ки пули свет чахидаш битоқ фарзандаш метавоху як аз ёрдамаш мекунад. барои ин бештар корҳои фаҳмондадии семинару машваратҳо байни ҷомеа гузарондан дар кор барои баланд бароштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва маърифати ҳамон тарзи истифода бурдани дурусти технологияи муосир.